Хатлонду шаҳри Кӯлоб Ҷонона Назарова бо либосҳои сабз. ҳарду ҳам барои унвони агар гӯем қаҳрамонии ин мусобиқа мубориза мебаранд. Барои нишони тиллои ҷоми раиси шаҳри Душанбе оид ба гӯштини миллии гӯштингирӣ. инҷо зидди ҳамларо Ҷонона Назарова истифода кард ва имтиёзи паҳлӯро соҳиб шуд. хуб, инҷо як амалкарди дигар аз ҷониби Ҷонона Назарова. паҳлӯ ва ҳалол. ҳамин тариқ Ҷонона Назарова ғолиби вазни 60 килограмми бонувон дониста мешавад. инҷо ҳамон партофте ки Ҷонона Назарова иҷро кард, доварон машварат мекунанд ки паҳлӯ буд ё имтиёзи паҳлӯ набуд. аз ҳамин хотир эҳтиёҷ дорам ба навораҳои такрорӣ. ана ҳамин ҳолат, ин албатта имтиёз аст. ана ҳамин ҳолат. бале, ҳамин тавр ҳам ҳаст. дӯстони азиз, мутмаин шуданд баъд аз дидани намудҳои такрорӣ Ҷонона Назарова ғолиби ин мусобиқа дониста шуд. бале, ҳамин тавр ҳам буд. дӯстони азиз, вақте Ҷонона ин амалро иҷро кард, дар амалкарди ӯ ист набуд, яъне таваққуф набуд, беист ҳамин амалро иҷро кард. аз ҳамин лиҳоз имтиёзи паҳлӯ буд ва ду паҳлӯ оварда ба ҳалол расонид ва Ҷонона Назарова бошад ғолиби мусобиқаи ҷумҳурияи оид ба гӯштингирӣ барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Душанбе бахшида ба 25-умин солгарди рӯзи ваҳдати миллӣ гардид.